Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали Инглишхона. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи таҳсил мебошад. Пеш аз он ки ба мавзӯъ шурӯъ намоем, биёед калимаи зеринро аз назар мегузаронем. Study, study, таҳсил кардан. School, school, мактаб. University, university, донишгоҳ. Fourth year, fourth year, чорум курс. Subject, subject, фан. Different, different, гуногун. Favorite, favorite, писандида. Lesson, lesson, дарс. Except, except, ба ғайр аз. Sunday, Sunday, якшанбе. Биёед, акнун муҳовараро шурӯъ мекунем. Сиҳаршо, do you study at school? Сиҳаршо, do you study at school? Сиҳаршо, шумо дар мактаб таҳсил мекунед? No, I don't. No, I don't. Не. Where do you study? Where do you study? Дар куҷо таҳсил мекунед? I study at the university. I study at the university. Ман дар донишгоҳ таҳсил мекунам. What year student are you? What year student are you? Дар курси чандум мехонед? I'm a fourth year student. I'm a fourth year student. Дар курси чорум мехонам. How do you study? How do you study? Шумо чӣ хел мехонед? Not bad, I think. Not bad, I think. Бад не, ба фикрам. What subjects do you have there? What subjects do you have there? Кадом фанҳоро мехонед? We have different subjects. We have different subjects. Мо фанҳои гуногун мехонем. Which one is your favorite? Which one is your favorite? Кадомашро меписандед? English and computer science are my favorite subjects. English and computer science are my favorite subjects. Забони англисӣ ва компютер фанҳои дӯстдоштаи ман мебошанд. Do you have lessons every day? Do you have lessons every day? Шумо ҳар рӯз дарс доред? Yes, except Sunday. Yes, except Sunday. Бале, ва ғайр аз рӯзи якшанбе. How many lessons do you have a day? How many lessons do you have a day? Дар як рӯз чанд соат дарс доред? We have 5 or 6 lessons a day. We have 5 or 6 lessons a day. Дар як рӯз 5 ё 6 соат дарс дорем. That's perfect. That's perfect. Хеле олӣ. Дӯстони гиромӣ, барои тамошо кардани муҳовараҳои нав аз канали Инглишхона пайгирӣ намоед ва боқӣ саломат бошед. See you soon.